Ҳоҷи Маъруф, салом алейкум. Чози хуби, ҳоҷи Маъруф, саломатӣ хубай? Ман мехоҳам, ки хони Худо бирам, корро бас кунам, ҳаҷ бирам, корро бас кунам, дига на қурар мекунам, на ягон чи шабакаҳои шуморо, ягон на духтар кор мекунам, на бача кор мекунам, нар нар охирам. Тим Пирзода, додарҷон, гуфтеси, ки мара баъра қората бас кардам, ама корро бас кардам. Инҷа биё. Инам бародар мо ваъда дод, ки ман аяси билетша мегирам. Аллоҳ шоҳида, оли вазиятҳои худам безебай, Матинҷон. Фақат метавонам биёрум, дар бари худам ҷод кунам. 3 моҳ мести, 2 моҳ мести ва шикамсерӣ ба либос парид, ман худам ҷод мекунам. Аи сол ягон бародар дигар, иншалло, пайдо меша, билета мегира, мегирам, меёрум. Дака ҳами қадар одам овардем, нафту тура меёрем, ҳамшаҳримон. Ҳами ту ки, бираҷон, гуфтеси, ки дигар душмон намекунам, кайф пайф намекунам, Аллоҳ шоҳида, ман пастараца мекунам, тура меёрам. Бародар Аминҷон Файзобод, ними Шайсора, ними Файзобода даҳатиш дуогӯ бош. Иншоалло, ки ҳам бародар ваъда дод, пули билет яста мета, аиста илоҷ мекунем, қабул мекунем. Худованд, иншоалло, ҳамин дар насибит боша, меёй, бираҷон, зик нашав.